Салому алайкум. Барномаи хабарии таҳлилии Паём Ньюз аст. Дар студия бо шумо Шавкати Муҳаммад. Ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати хабарҳо. Ҳамлагарон ба дидбонгоҳи Ишқобод 33 нафар будаанд. 24 нафарашон занону кӯдакони ноболиғ. Боз ҳукумати Тоҷикистон аз тактикаи қадимаш кор мегирад. Барқро ба хориҷ мефурӯшаду дар дохил қатъ мекунад. Тазоҳурот дар Қирғизистон алайҳи фасоди молии ҳукумат. Туркия кишваре нест, ки аз Амрико тарсад. Бо ин гуфта Константин Сивков, академики соҳаи ҳарбии Русия, таҳдиди Амрико ба Туркияро шарҳ дод. Дар ҳодисаи ҳамла ба дидбонгоҳи Ишқобод дар марзи Тоҷикистону Ӯзбекистон, ки санаи 6 ноябр рух дод, 9 мард, 11 зан ва 13 кӯдак иштирок кардаанд. Яъне низомиёни тоҷик асосан бо занони шиппакпӯшу кӯдакон ҷангида 6 низомӣ талаф додаанд. Дар ин бора Муҳаммад Саидов, намояндаи Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон, дар нишасти бахшида ба вазъи занон имрӯз 26 ноябр дар шаҳри Душанбе ҳангоми суханронӣ дар мавзӯи тақвияти фаъолияти идеологӣ дар самти мубориза бо зуҳуроти экстремистӣ ва террористӣ хабар дод. Аммо ин масъули амниятӣ нагуфт, ки ноболиғон, яъне кӯдакон, дар ин ҳамла чӣ ролеро бозидаанд. Ҳамин тавр ин хабар бо изҳороти аввали мақомот, ки гуфта буданд ҳамлаварон 20 нафаранд, мухолифат мекунад. Дар ҳамин ҳол, тибқи иттилои ба даст овардаи Радиои Озодӣ, ду нафаре, ки мақомот онҳоро аз ҷумлаи ҳамлаварон номидааст, бародару хоҳар, яке 14 ва дигаре 15 сола будаанд. Ҳаргиз дар хориҷа набудаанд. Илова бар ин, бино ба гуфтаи муаллими мактаб, хеле ба маънӣ ҳам будаанд. Ягон зарра рафтору гуфтори шубҳаовар надоштанд. Духтар хеле ба маънӣ буд. Дар ҳама корҳои ҷамъиятӣ фаъолона иштирок дошт. Аз мо пурсиданд, ки духтар сатр дошт ё қарзча, яъне румолча мебаст ё не. Духтар сарлӯш буд. Талаботи либоси мактабиро 100% риоя мекард, дар дарсҳо ширкат мекард ва бесабаб ғоиб ҳам надошт. Намояндаи Кумитаи давлатии амнияти миллӣ Муҳаммад Саидов иқрор шудааст, ки яке аз сабабҳои асосии сар задани ин ҳодиса хунукназарии мақомоти амният будааст. Аммо ба гуфтаи ӯ, афроди ҳамлагар фаъолияти худро дар вилояти Суғд ба роҳ монда, як моҳ дар хонае дар ҳудуди ноҳияи Исмоили Сомонӣ зистаанд. Раиси маҳалла ҳам онҳоро дидааст, нозири минтақавӣ ҳам дидааст, вале бетаваҷҷӯҳӣ кардаанд. Ба гуфти Саидов, бисёриҳо сабаби ифротишавии сокинонро камбизоатӣ унвон мекунанд, вале тафтиш нишон додааст, ки дороии раҳбари гурӯҳи ҳамлаварон Ғафуров Шӯҳрат Аъзамович беш аз 1 миллион сомонӣ будааст. Ҳодисаи санаи 06.11.2019 ба вуқӯъ омада гувоҳи он аст, ки аъзоён ва пайравони ташкилоти террористии оилавӣ ворид гардида, дар ин ҳодиса 9 нафар мард, 11 нафар зан ва 13 ноболиғ аз 4 то 15 сола сокинони вилояти Суғд фаъолият ва иштирок намуданд, ки аламовар мебошад. Бисёриҳо дар ин назаранд, ки ташкилотҳои террористии экстремистӣ пайвастани сокинони Ҷумҳурии Тоҷикистон ин сатҳи пасти зиндагӣ ва набудани шароити мусоид мебошад, вале баъди коркарди ин гурӯҳ муайян гардид, ки номбурдагон шароити хуби зиндагӣ дошта, танҳо роҳбари ҳамин гурӯҳ Ғафуров Шӯҳрат Аъзамович ба маблағи зиёда аз 1 миллион сомонӣ муайян карда шуд. Ҳодисае, ки санаи 06.11.2019 ба вуқӯъ пайваст, дар ин ҷо хунукназарӣ, гарчанде хунукназарии мақомоти амният шуда бошад ҳам, дигар вазорат, идораҳо, маҳал, деҳа ва оила бетарафӣ зоҳир карданд, ки ҳамин оилаҳо ду оила дар минтақаи ҳудуди вилояти Суғд фаъолияти худро бароҳ монда, як моҳ дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар як ҳуҷра, дар як зиндагӣ карданд, ки зиёда аз 30 нафар. Дар он ҷо раиси маҳалла онҳоро дид, корманди коммуналӣ дид, нозири минтақавӣ дид, ҳама бетарафӣ зоҳир карданд. Ҳамин Ҳодиса ба вуқӯъ пайваст. Инҷо мехоҳам ба як масъала ишора кунам. Пас аз сар задани ин ҳодиса ба радиои Паём маълумот расида буд, ки мақомот касонеро ҳамлагар ба дидбонгоҳ номида ваҳшиёна сӯзонда куштаанд, ки онҳо машғули тиҷорат будаанд. Тиҷорати сайёри оилавӣ доштаанд. Ин манбаи мо гуфта буд, ки ин маълумоти додаашро тамоми ҳаққу ҳамсоя ва ҳамдиёрони кушташудагон бо иттиҳоми ҳамла ба дидбонгоҳро тасдиқ мекунанд. Бубинед, худи мақомоти амният низ тасдиқ мекунанд, ки оилаҳоеро бо кӯдаконашон ваҳшиёна сӯзонда ба қатл расондаанд, ки на камбағал буданду, на сатрпӯши пойбанд ба дин. Ҳамин ҷо маълум мешавад, ҳеҷ як тунгарое ё ҷангҷӯе ба дидбонгоҳ ҳамла накардааст. Мақомот дар хабарҳои аввалини худ эълон карда буданд, ки 20 нафар ниқобпӯш ба дидбонгоҳ ҳамла кардааст. Ниқобпӯш. Ҳоло акнун маълум шуд, дар ин мақомот шахсони шуморро медонистагӣ ҳам набудааст ва шумори зану кӯдакони ҳамлагар зиёдтар ҳам будааст. То ба ҳол адади 9 ба ададҳои 11 ва 13 ҷамъ нашудаанд. Ба ҳамин монанд мишмишҳои ниқобпӯшон хеле зиёд шудааст. Ба мо дирӯз хабар расида буд, ки тӯли чанд рӯз аст дар ноҳияи Темурмалик ҷамоати Танобчӣ, деҳаҳои Ҷайралӣ, Ғурулдӣ ва Сартез шабҳангом нафарони ниқобпӯш гашту гузор карда ба ҳаросафканӣ машғул ҳастанд. Чандин нафар заҳролуд шудаанд ва 2 нафар зан ва кӯдакон гум шудаанд. Дар таърих ҳамин 2-3 рӯзе ки ҳамин ҳафта дар ноҳияи Темурмалик ҷамоати Танобчӣ, ноҳияи Темурмалик ҷамоати Танобчӣ, қишлоқи Ҷайралӣ, қишлоқи Ғурулдӣ, Қушқия ва Сартез. Дар қишлоқи Ҷайралӣ тоҷикнишино аст, дар Қушқия ва Сартез, Ғурулдӣ ӯзбекнишино, халқи ӯзбекҳо. Дар ҳамин шабҳо мардами ниқобдор мегарданд, дар ҳамин қишлоқҳо мардами ниқобдор пайдо шудагие, ки мардама метарсонанд, мардама метарсонанд. Дар қишлоқи Ҷайралӣ ки боша 50-60 ага заҳролуд карданд, чанд одамо диданшон, сарошон дар ниқоб саршон карданд, нобуд мешаванд ҳамон одамо. Ҳамин милисҳо рӯзда меяна, ҳамин мегӯянд мардами ҳамон деҳа ҳамон шаба шаб назорат местанд, пайдошон намекунанд. Дар Сартезиш боша, Сартези Қушқия ду занака номаълум дуздидан, номаълум куҷодай, ҳеҷ ка дарак надора, на мурдао на зиндашона, ду гудака гум шуда, мурдаошона ёфтанд, дили ҷигарошон номаълум, дили ҷигарошона гирифтанд, худошона партофтанд. Ин чӣ бошад? Ё ҳамун соли 91 ай хеле мардума айҳози тарсондистанд, ки интихоботай о накунен, овоз наброен, ки ҳам хеле ту мекунем ранги 91-ам. Ба мо муяссар нашуд, ки ин маълумотро таъйид кунем. Аммо дар ҳолати дурустии ин хабар тахмин зада мешавад, боз кадом дасисаи дигаре мардуми шурбахти тоҷикро интизор аст. Инҷо муроҷиати мо ба мақомоти кишвар ин аст, ки ин маълумотҳоро бисанҷанд ва ба расонаҳои мустақиле, ки дар дохил фаъолият мекунанд, иҷоза бидиҳанд, ки ин сару садоҳоро пайгирӣ кунанд. Бубинед, расонаҳо бо изҳори нигаронӣ менависанд, ки бо гузашти 20 рӯз аз ҳодисаи ҳамла ба дидбонгоҳи Ишқобод мақомот тафсилоти ҳодисаро дар ихтиёри хабарнигорони ҷомеа нагузоштаанд. Хабарҳо дар бораи ҳодиса аз манобеи гуногун пароканда ба даст меояд ва фарзияҳое матраҳ мешаванд, ки хабари расмиро зери суол мегузоранд. Илова бар ин бубинед, ки чӣ хабарҳое росту дурӯғ паҳн шуда истодаанд. Дар шаҳри Бишкек мардум бо барпо намудани як тазоҳуроти зиёда аз 1000 нафарӣ аз ҳукумати Қирғизистон талаб намуданд, то собиқ муовини раҳбари гумрук Раҳим Матраимов бинобар даст задан ба фасоди молӣ боздошт шавад. Ин ва чанд хабару рӯйдодҳо аз расонаҳои дигарро ҳамкорам Сафия Воҳидова гузориш медиҳад. Санадҳои махфие, ки консорсиуми байналмилалии рӯзноманигорони пажӯҳишгар ICIJ дастрас кард ва сипас расонаҳои гуногуни кишварҳои ҷаҳон дар асоси онҳо матлаб нашр намуданд, Нишон медиҳанд, ки чӣ гуна мақомоти Чин тамоми ҷанбаҳои зиндагӣ то 3 миллион одамро дар урдугоҳҳои бозтарбияи минтақаи Шинҷон назорат мекунанд. Тибқи санадҳои ифшошуда, раҳбари амниятии минтақаи Шинҷони Чин соли 2017 дастурамалеро тасдиқ кардааст, ки аз андозаи мӯи сар то замони кушода ё баста шудани дарҳои урдугоҳҳоро танзим мекунад. Мақомоти Чин барои интихоби дақиқи сокинон ва боздошти онҳо барои интиқол ба урдугоҳҳои бозтарбия аз низоми ҳушманди чеҳрашиносӣ истифода мекунанд. Пекин дар аввал таъсиси урдугоҳҳои мазкурро, ки ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд дар онҳо ақаллиятҳои миллӣ аз ҷумла уйғурҳо иҷборан нигаҳдорӣ мешаванд, марказҳои омодагии ҳирфаӣ номида гуфт, ба хотири пешгирӣ аз экстремизму терроризм таъсис шудаанд. Бар асоси маълумот, ҳукумати Чин то кунун 2 миллион уйғури мусалмон ба ҳамроҳи бархе дигар аз ақаллиятҳоро бидуни тай шудани раванди қонунии лозим боздошт карда ва талош дар решакан кардани фарҳанги онҳо дорад. Минтақаи Шинҷон дар гузашта шоҳиди эътирозҳо ва боздоштҳо будааст ва суханони Си Ҷинпин баъд аз як ҳамлаи террористӣ дар ин минтақа эрод шудааст. Бар асоси гузориши Нью-Йорк Таймс, ин санадҳо аз сӯи як узви созмони давлатии Чин ифшо шудааст. Моҳи гузашта 22 узви Созмони Милали Муттаҳид, аз ҷумла Амрико, рафтори ҳукумати Чин бо мусалмонони уйғур ва боздошти густурдаи онҳоро мавриди интиқод қарор доданд. Намояндаи баландмақоми Департаменти давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико пешниҳод кардааст, ки Туркия мушакҳои зинетии С-400 русиро нобуд кунад ва ё аз онҳо халос шавад. Ба гуфти намояндаи Департаменти давлатии Амрико, харидории С-400 ин нодуруст аст, чунки онҳо метавонанд хатарҳои таҳримбандиро зиёд кунанд. Бинобар Туркия метавонанд аз мушаки монанд ба С-400 Русия мушаки Патриоти амрикоиро харидорӣ намоянд. Чанде пеш президенти Амрико Доналд Трамп ҳангоми сафари ҳамтои Туркияш Раҷаб Таиб Эрдуғон ба Вашингтон умед ба ҳалли масоили С-400 карда буд. Константин Сивков, ноиби президенти Академияи илмҳои мушакию артиллерии Русия, ба расонаҳо гуфтааст, Амрико бо чунин фишоварияш метавонад Туркияро аз даст диҳад. Сивков афзудааст, туркҳо ба пуррагӣ на ба НАТО ва на ба Аврупо боварӣ доранд. Барои ҳамин маҷбуранд системаи ҳарбияшонро нав кунанд. Ба бовари ин академики соҳаи ҳарбии Русия, Туркия ба Амрико ниёз надорад, баръакс Амрико ба Туркия ниёз дорад. Туркия метавонад қувваҳои Амрикоро аз Инжирлик пеш кунад ва ҳатто аз НАТО хориҷ шавад. Туркия кишваре нест, ки аз Амрико ҳарос дошта бошад. Ёдовар мешавем, ки харидории мушаки зенитии С-400 русӣ дар моҳи октябр аз ҷониби Туркия хашми Амрикоро зиёд кардааст ва ҳоло Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Туркияро бо таҳрим тарс дода истодааст. Бо фарорасии сармо дар ҳоле аз минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон дар бораи набудани қувваи барқ хабарҳо мерасанд, ки тибқи гуфтаи раисҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон, Тоҷикистон дар 10 моҳи соли равон ба маблағи беш аз 89 миллион доллар ба кишварҳои хориҷ барқ фурӯхтааст. Тоҷикистон нерӯи барқро маъмулан ба Афғонистону Ӯзбекистон ва дар ҳаҷми начандон зиёд ба Қирғизистон содирот мекунад. Соли равон Тоҷикистон ният дорад, ки дар маҷмӯъ наздики 3,5 миллиард киловатт-соат нерӯи барқро ба хориҷи кишвар интиқол диҳад. Дар сохторҳои энергетикии кишвар бовар кунонида буданд, ки бо оғози мавсими сармо ва камбуди барқ дар Тоҷикистон интиқоли он ба хориҷи кишвар қатъ хоҳад шуд. Аммо ҳанӯз моҳи октябр инҷониб сокинони чанде аз минтақаҳои Тоҷикистон аз реҷаи маҳдуди интиқоли барқ ба манзилҳояшон шикоят доранд, вале ҳамоно фурӯши барқ давом дорад. Дар бораи мавҷуд набудани нерӯи барқ ба хабаргузории Азия Плюс сокинони ноҳияи Рашт ва Панҷакент хабар доданд. Вале ширкати барқи тоҷик маълумоти ҷорӣ шудани реҷаи маҳдуди интиқоли барқ дар кишварро рад кардааст ва гуфта шудааст, ки барои таъмини пурраи ҷумҳурӣ бо нерӯи барқ иқтидори кофӣ вуҷуд дорад. Дар Ҷумҳурии Қирғизистон алайҳи фасоди молӣ дар бархе сохторҳои давлатӣ, аз ҷумла гумруки Қирғизистон, эътирози мардумӣ сурат гирифт. Тазоҳургарон аз ҳукумати Қирғизистон талаб намуданд, то собиқ муовини роҳбари гумрук Раҳим Матраимов боздошт шавад. Гирдиҳамоӣ тақрибан соати 11:30 дақиқа оғоз ёфта то 1,5 соат тӯл кашид. Шаҳрвандони норизо аз кори сохтори гумруки ҷумҳурӣ ва алалхусус аз фасодкории собиқ муовини роҳбари гумрук изҳори нигаронӣ намуда талаб карданд, ки Раҳим Матраимов ба иллати даст доштан дар фасод боздошт шавад. Гузашта аз ин эътирозгарон тақозо намуданд, ки ҳамаи ришваситонҳо боздошт ва равонаи зиндон шаванд. Гуфта мешавад, бо талаби ин дархостҳо ба кӯчаҳои Бишкек наздики 1200 нафар рехта, шиорҳо алайҳи ҳукумат бардошта, садо баланд мекарданд. Илова бар ин, эътирозгарон корти зард ба давлат нишон доданд ва ба гуфтаи баргузоркунандагон, пас аз корти зард корти сурх ба кор бурда хоҳад шуд. Гирдиҳамоӣ бо хондани суруди миллии Қирғизистон оғоз шуд ва мӯътаризон беш аз як соат дар муқобили кохи раёсатҷумҳурӣ таҷаммуъ карданд. Мақомоти давлатӣ барои гуфтугӯ ба назди эътирозгарон ҳозир нашуданд ва таҷаммуъ бидуни натиҷа пароканда шуд. Инҷо ниҳояти барномаи имрӯзии мост. Барномаҳои дигари моро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва пойгоҳи паём нуқта нет пайгирӣ кунед. Ҳар рӯйдод ё ҳодисаеро шоҳид шудед, лутфан ба навор гиред ва сабти онро ба рақами 49 15 16 46 15 947 тавассути паёмрасонҳои WhatsApp, Viber, Имо ё Telegram фиристед. Муштарӣ шудан ба шабакаи ютубии мо, навиштани назари худ дар бораи навор, пахши тугмаи маъқул шуд ва ҳамчунин пахши тугмаи зангуларо фаромӯш накунед. Ин ба шумо имкон медиҳад, ки баробари нашри наворҳои мо дар ютуб шумо дарҳол бохабар шавед. Илоҳо комёб бошед. Бо умеди дидор дар рӯзи дигар, хайр.